Мана мисол, як чандаш мегӯям, тарсе неудача. То есть страх неудача. Одам метарсад ки яке кунаму нашавад, ба ман чӣ кор мекунам? Яке ман ҳамин кора кунаму налог биёд, манам азоб диҳад, мисол сохтору, сухтору, пажару. Доимо ман ба ҳамин гапҳо менависанд, яка ман тараб одамо маълим мекунӣ, намемонанад кор кардан. Бродаро, шумо ин чизҳо натарсед. шумо бояд ки ин хел натарседан чи. шумо нигоҳ кунед, дигарро кардан аст ку. Да ҳамон чо дар Россия нест налог, да дигар ҷо нест налог, да тамоми дунё ҳаст. шумо гум мекунед ки ҳа мумкин унҷо ба камтар, мумкин як ваш камтар зиёдатар. Не, ин ҳаме чи айби пажару, сухтору, айби налог, ин чизҳо не. Айбе ки шумо просто тарс доред. аз сабабе ки шумо тарс доред, гумон мекунед ки ин чи қина. Чико кардан дар кор? барое ки тарси неудача гум шад. дута кора кардантун дар кор барои тарси неудача гум шуданаш. Якум, ҳамон соҳая омӯзед, ҳамон соҳа ба мутахассис шед. ҳамон соҳае ки мехоҳед ки кор кунам ё бизнескушом ё чӣ, мутахассиси ба қувва шавед, тарс гум мешад. бале, тарс сразу гум мешад. тарс ба монанди торикӣ ҳаст. ҳамин торикӣ то кадом вақта торикӣ ҳукмрон аст? то ҳамон муддате ки света даргиронед. свет пайдо шуд, торикӣ гум мешад. тарс ҳам ҳамин хела. фаҳмиш пайдо шуд, тарс гум мешад. барои ҳамон страх неудача асосан решааш чӣ ба акси кора надонистан. агар ки сахт гӯед ки яке кунам ки намешад, набошад, чико кунед? равед, мана мисол шумо мехоҳед ки магазини хӯрока кушед, тарсида истодед. просто равед 4-5 моҳ кор кунед. одамое ки магазини хӯрока дорад, 4-5 моҳ кор кунед, аз дарун ин кора фаҳмед, тарстон кам мешад. то администратора буред, тарсатон гум мешад. таҷрибаи коре гиред. ё ки шумо кафе мехоҳед кушоед, равед 1 сол кор кунед, 2 сол кафе ба ё ресторан ба, тарсатон гум мешад. баъд ёд мегиред. Значит, страх неудача связана нехватка опыта, нехватка навыка, умений и знаний. аз сабаби таҷриба набудан ҳамин хел тарс пайдо мешад. дуюм, мана мисол страх бедности. страх бедности чӣ ай? То есть тарси камбағалӣ а чӣ ай? пасандоз нест. а ҳама имрӯз сар карда пасандоза сар кардан гиред, анамин страх бедности, то есть тарси камбағалӣ аммайнаи соҳатаи шумо аста нест шудан мегирад. тарси камбағалӣ мо ба куҷо омадагӣ? ҳамин 7 пушти мо омадагӣ. ҷанги якуми ҷаҳон, ҷанги дуюми ҷаҳон, давраҳои гушнагӣ, давраҳои ғуломӣ, давраҳои камбудӣ, давраҳо садруи айне менавист мактаби кӯҳна, одина, ҳамон давраҳои қадим омадагӣ мо ба. чуба ки кадом пешанги шумо ҳамаш сарватманди бақувват буд? Не, ҳамин дошта бошад агар ё ки камакак замин дошт, ё ки камакак вай дошт, мол дошт, кадомаш фабрикао завод дошт? Не. барои ҳама қадар анамин пасандоз ки пайдо шуд, шумо худатон ба уверенӣ шудан мегиред. а ҳама имрӯз сар карда пасандоз кардана сар кунед ки тарси камбағалӣ нест кунед. ҳамин худатон хонатон ба агар $1000 бошад ё $2000 пасандоз, худатон шумо боли уверенӣ ҳис мекунед ку. ягон вақт худатон ба иҷозат надиҳед ки то капеки охирон расход кардан ба. ин як. дуюмаш ин ки ҳама вақт ҳамроҳатон пул гирифта гардонед. ақаллан $200 пасандоз карда бумажникатон ба дошта истед. ҳама вақт ақаллан $100 ё $200. агар ки тонед ки ҳамин як купюри 500 евро гирифта ё 2 купюри 1000 евро гирифта дастатон ба доимо гашнуда истед, худатон ба мана ин хел боваритон пайдо мешавад. шумо одат карданатон дар кор пул қатти зиндагӣ кардана. бисёр одамо бепул мегардад, кисаш ба пул нест, ҳамин 10 сомонӣ 5 сомонӣ, барои ҳамон вай тарси камбағалӣ вай ба то решаҳош реша давондагӣ устухонҳои баданаш ба. шумо худатона бояд ки комфортна ҳис кунед, озод ҳис кунед, пул қатти натарсед. баъзе бачаҳо мегӯям чӣ ба дастат ба ақаллан $100 гирифта намегарди? мегӯяд ки ягон ҷо расходаш мекунам, бо ягон ҷо гумаш накунам. хатто агар ки ҳамин $100 саришта кардан наметоӣ, ба куҷо ту ба сарватмандӣ мебиёд? ту агар ки ҳунари $100 ба управлят кардан, саришта кардан ба метарсӣ, аз куҷо ту ба пул мебиёд дигар? барое ки тарси камбағалӣ гум шад, шумо гиреду доимо анамин чиза гардондан гиред.
дута кора мекунед. Пасандоз мекунед, банк ба пасандоз кунед сар мекунед, як барои тарси камбағалия нест кардан. Дуюм чӣ кора мекунед гуфтам ман? Кашилокатун ба, бумажникатун ба, якта бумажник гиред, кисатун ба, пула ягон киса ба нагардонед, хел қачу мач карда. Дастум якта бумажник гиред, ҳеҷ гап не, дарони ҳавай ба гардондан гиред. $100 ақалла гардондан гиред. Аста одат мекунед. Шумо худатуна нақс ҳис мекунед аста. Хуб ҳис мекунед, уверен ҳис мекунед. Хуб? Сеюм, тарси касал шудан, тарси саломати ма даст рад, саломати мара чӣ кор мекунам, қинам мешад, мушкил мешад, чӣ кор кардан дар кор, тарси саломати, то есть страх болезни гум шуда шумо. Доимо ҳар моҳи Рамазон рӯза доред. Вақте ки шумо рӯза медоред, вай организми шумо тоза мешавад. ҳар ҳафта ба ақаллан як рӯз ҳамин организма тоза кунед. Чӣ кор кардан дар кор? Мо бояд як ҳафта ба ақаллан як рӯз фақат оби ҷӯш қатӣ, як сутка фақат оби ҷӯш нӯшед. Як ҳафта ба як рӯз. Саломатитон манаин хел мешавад. ин дуюм совети ман. Сеюм маслиҳати ман. Саҳаре ба фақат ширинӣ хӯред, абед ба тунде хӯред, шаб ба турушӣ хӯред. Баъд аз соати 6 ҳичи нахӯред. Як сутка ба 2 бор хӯрака хӯред бастунад. Агар ки мисоли ин хел як стакан кофе ё ки кофе брек як чӣ, ин хатте 3 бор 4 бор ша ҳеҷ гап не. Неки хӯрока як сутка ба аз 2 бор зиёд нашавад. Байни хӯрокаҳотон 8 соат гузарад, ҳама беҳтара шавад. Хӯракае ки аввал хӯрдед, дигар хӯроке хӯрдед, 8 соат гузарад. Баъд саломатитон сеҳат меистад. ҳозир одамо саломатиш аз 3 сабаб ганда шуда истодааст. Аз 3 сабаб. Якум ин депрессия, нервная система. Худатон айқа бисёр зиқ накунед. Зиқ шудан гирифтед, шумо касалӣ шудан мегиред. Бисёр зиқ шудан гирифтед, касалӣ мешед. Чӣ мекунед худатон зиқ карда? Зиқи ягон проблемаи шумо ҳал намекунад. Чӣ қадар шумо зиқ шудан гиред, ҳаме қадар мушкилӣ, ҳаме қадар ғам, депрессия, ғурбат. Зиқ нашавед. роҳи ҳаллаше ковед. роҳи ҳалли кора ковед. Дар бораи проблема гап зада нагардед. Фикри гандагӣ кора накунед. гапи гандагия назанед. баъд зиқитон кам мешавад. Якумин проблема бикози саломатии одамо бисёр азоб додан аст, ин якум депрессия. Нервная система напряженный. Ина шумо ёд гирифтанатон дар кор. Бо ман специально дарсҳо шавад, мумкин успеҳ кунам дар бораи клуб здоровием гап занам, баъд мефаҳметон чӣ. Чунки саломатии шумо ин фундаменти кори шумо. дуюм саломатии одамо аз чӣ ин хел шуда истодааст? Аз хӯрокае ки мехӯранд. Асад бисёр одинаковая еда. Чӣ гуфтаи гап? Асад беҳад ҳамин як хӯрока зиёд мехӯрад. Баъзеша бинед 10 рӯз бам фақат ош мехӯрад. ё ки бинед бисёр хӯрдан, ё бисёр хӯре, ё ки якхела хӯрок хӯрдан. ҳамин бадани шумо ба витамин, организми мани шумо ба 130 чанда витамин дар кор будааст. 130 чанда. Манам духтур нестам, неки мехонам барои худам. ҳамин 134 та витамин бошадага, шумо ҳар рӯз анор намехӯред, ҳар рӯз чеснок намехӯред, ҳар рӯз кабуди кам мехӯред, ё ки дигар як чиз дига шакам. Вақте ки ҳамин якхела хӯрока хӯрдан гирифтед, баъзе ҳамун витамино беҳад зиёд мешавад, призбиток, баъзе ҳавай тамоман недостатка мешавад. Барои мо ҳархела хӯр шавед. Як ҳафта ба як бор ақаллан моҳӣ хӯред. ҳар ҳафта як бор. зелана бисёр хӯред, кабуда беҳад бисёр хӯред. Чунки вай витамини С дорад, дандонтон вай ба бисёр чӣ? Калсия зиёд кардан дар кор, гемоглобина зиёд кардан дар кор. Бисёртар вай хӯред. Анор, дигар чизҳо, меваҷот бисёр хӯред. Натурални продуктҳо бисёр хӯред. Кам хӯред, не ки чизи сеҳат хӯред. ин беҳад зарур. Саломатитона нигоҳ кунед. дуюм чизе ки саломатии одам бой метиҳад аз хӯрокай. баъд сеюм чӣ? Сеюм перенагрузка. Слишком бисёр кори всё мекунад халқи мо. Халқи мо азобаш ҳаминай. Беҳад худаш ҷонаш ба ҷабр мекунад. ҷон ба ҷабр кардед, азобаша мекашед.